ассалому алайкум бинандагони азиз, ба таваҷҷӯҳи шумо нашри ба навбати барномаи иттилоотии ахбор аст. мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо. Тоҷикистон кишвари пешоҳангу ташаббускор дар ҳалли мушкилоти глобалӣ. ҷумҳурии Тоҷикистон баробари ба даст овардани истиқлоли давлатӣ иқдомҳои муассиреро дар самти бартарафсозии мушкилоти иқтисодию иҷтимоӣ дар сатҳи баланд амалӣ мекунад. нақши кишвари мо дар арсаи ҷаҳонӣ ба сифати мамлакати ташаббускор дар ҳалли масоили марбут ба ҳаёти ҷомеаи башарӣ марҳила ба марҳила мустаҳкам мегардад. инак бо баргузории боз як ҳамоиши сатҳи баланд, конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо, ҷумҳурии Тоҷикистон дар сархати васоити ахбори оммаи ҷаҳон ва ҳам мавриди таваҷҷӯҳ қарор гирифт. гузориши Фахриддини Муҳаммад Юсуф. 5 tashabbус бо қадамҳои устувор дар самти ҳалли мушкилоти марбут ба обу иқлим. ҷумҳурии Тоҷикистон бо сиёсати хиратмандонаву талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти тақвияти масъалаҳои моҳварии сатҳи ҷаҳонӣ вобаста ба об ва иқлим пешниҳодҳои арзишманд намуда мавқеи худро дар арсаи ҷаҳон бо ҷонибдории саодати инсоният таҳким мебахшад. бо чунин аҳдоф ташаббусҳои зиёди ҷумҳурии Тоҷикистон дар соҳаи обу экология ва иқлим ки ба Созмони милали муттаҳид пешниҳод шуда буданд, ҳамеша ҷонибдории дастчамона пайдо намуда кишвари моро бо пешоҳангӣ чун сарзамини ташаббусҳо муаррифӣ кард. инак конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо. дар марҳилаи кунунӣ дар олам ҷумҳурии Тоҷикистон бо пешоҳангӣ ва иқдомҳои наҷиб кишвари таъсиргузор дар танзими раводҳои марбут ба башарият шинохта шуд. ҳамакнун нахустин конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо дар кишвар бо иштироки беш аз 2500 коршиноси сатҳи баланд аз 80 давлат, роҳбарони ҳайатҳои як қатор ҳукуматҳо, намояндагони воломақоми созмонҳои минтақавию байналмилалӣ, пажӯҳишгоҳҳо ва шарикони рушд доир гашт ки бо таклифу пешниҳодҳо оид ба роҳҳои ҳалли равандҳои марбут ба тағйирёбии иқлим, хоса коҳиш додани ҷараёни обшавии пиряхҳо натиҷаи нек ба бор хоҳад овард. форуми хос, ҷаласаҳои алоҳидаи пленарӣ ва намоишгоҳ бахшҳои тарғиботӣ дар доираи ҳамоиши сатҳи байналмилалӣ шуро аз муаррифии мавзӯъҳои илмӣ, сиёсати обӣ дар минтақа ва мушкилоти иҷтимоии сайёра мавриди баррасии дақиқи коршиносон қарор гирифт. сиёсатмадорон, коршиносони байналмилалию соҳавӣ ва гӯяндагони созмону ташкилотҳои бонуфуз, иштирокшони нахуст конфронси байналмилалии сатҳи баланд оид ба ҳифзи пиряхҳо бо ёдрасии ташаббусҳои назарраси ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти обу иқлим, мавзӯъҳои марбут ба пиряхҳо ва ҳифзи онро ҳаматарафа матраҳ карда, ҷараёни тадбирҳои то ин дам андешидашудаи илмиву таҳқиқотиро муаррифӣ ва баҳогузорӣ намуданд. сиёсати муваффақ, кишвари пешоҳангу ташаббускор ва тарғибгари ҳадафҳои олӣ баҳри некаҳолии башарият. дар шароити ташвишовари ҷаҳонии муосир, умумияти ҳадафу вазифаҳое ки дар назди давлатҳо пешомад, зарурати рушду таҳкими муносибатҳои байни ҳамдигариро бар пояи дӯстӣ, эътимод ва ҳамкории судманд татбиқ сохт. ин аст ки имрӯз ҳалли мушкилоти глобалӣ, хусусан раванди тағйирёбии иқлим ва пешгирии ҷараёни обшавии пиряхҳо бори дигар бо пешсафии ҷумҳурии Тоҷикистон мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирифта ба таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳон равона шуд. бо чунин услуб ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз аъзои фаъоли созмонҳои бонуфузи байналмилалӣ буда роҳбари давлат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз минбарҳои баланд бо ташаббусу ибтикороти бузург ҷиҳати ҳалли мушкилоти ҷаҳону минтақа, аз ҷумла масъалаҳои марбут ба обу иқлим ва экология барои саодати башар талош менамояд ки кишвари моро яке аз давлатҳои пешсаф дар миқёси ҷаҳон боз ҳам муаррифӣ мекунад. иқтидори Тоҷикистон дар самти истеҳсоли энергия аз манбаъҳои барқароршаванда хеле васеъ мебошад, чунки ҷумҳурии мо дар камарбанди офтобии ҷаҳон қарор дошта давомнокии рӯзҳои офтобӣ дар як сол то 3000 соатро ташкил медиҳад. бо ин назардошт истифодаи лавҳаҳои офтобӣ барои истеҳсоли нерӯи барқ то рафт маъмул мегардад. инак дар шаҳри Хуҷанд ин таҷриба дар соҳаи саноат амалӣ карда шуд. тафсилоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Илёс Бобоҷон. дар тоҷикистон ки зиёда аз 300 рӯзи офтобӣ дорад, истифодаи сарчашмаҳои алтернативии барқароршавандаи нерӯи барқ то рафт маъмул мегардад. ин ҳам дар ҳолест ки ҳукумати мамлакат дар самти истифодаи васеъи манбаъҳои алтернативии барқароршавандаи нерӯи барқ пеш аз ҳама нерӯи офтоб ҳадафҳоро муайяну мушаххас намуда, корҳоро дар доираи стратегияи рушди иқтисоди сабз дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2037 тақвият мебахшад. ҳамакнун муассисони коргоҳу корхонаҳои саноатӣ ҳам тасмим гирифтанд ки аз ҳисоби истифодаи манбаъҳои алтернативӣ талаботи истеҳсолиро бо барқ таъмин намоянд.
дар соҳаи саноати ҷумҳурӣ бори аввал ин таҷрибаро ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фортуна ва компания дар 2 коргоҳи истеҳсолии худ амалӣ намуд. Аз ин пас ба ҳисоби миёна 45-50% талаботи солонаи коргоҳҳои ҷамъият, ки дар минтақаи озоди иқтисодии суғд ба истеҳсоли мизу курсӣ ва дарҳои байниҳуҷравии чӯбӣ машғуланд, ба воситаи панелҳои офтобӣ бо нерӯи барқ таъмин мешавад. ба гуфти масъулон дар ин самт худкифо будан фаъолияти муназзами коргоҳҳоро таъмин намуда, истифодаи нерӯи офтоб дар фасли тобистон самаранокии бештар медиҳад. дар масоҳати 970 метри квадратӣ панелҳои офтобиро насб намудем, ки дар 1 соат 218 киловатт барқ истеҳсол мекунад. ин тақрибан 40-45% иқтидори барқие таъмин менамояд. иқдоми мазкур бо харҷи 1,5 миллион сомонӣ амалӣ гардида, оянда дар коргоҳи сеюми ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фортуна ва компания Арчамебел низ ин таҷриба ҷорӣ карда мешавад. яъне бо насби панелҳои офтобӣ талаботи ин коргоҳ низ 50% аз ҳисоби нерӯи офтоб бо қувваи барқ таъмин хоҳад шуд. мувофиқи ҳисоби мутахассисон дар моҳҳои июн, июл, август ҳамин фоизе ки ба мо барқ метиҳад, панелҳои офтобӣ то 65-70% баромаданаш мумкин аст. нақша дорем ки масоҳати онро васеъ карда боз бисёртар қувваи барқ истеҳсол намояд, барои манфиати корхонамо мебошад. бо мақсади сарфаҷӯии нерӯи барқ дар коргоҳҳои ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фортуна ва компания боқимондаи масолеҳи истифодашуда низ ҳамчун сӯзишворӣ барои таъмин намудани гармии иншооти истеҳсолӣ ба кор бурда мешавад. дар гузашта барои таъмини гармӣ танҳо нерӯи барқ истифода мешуд. истифодаи дастгоҳҳои каммасраф ҳам яке аз роҳҳои сарфа намудани нерӯи барқ арзёбӣ гардид. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Хуҷанд, ахбор. тамокукашӣ яке аз мушкилоти ҷиддии иҷтимоӣ ба саломатии ҷомеаи муосир маҳсуб меёбад. бо вуҷуди он ки иттилооти зиёд дар бораи оқибатҳои манфии он паҳн шудааст, ҳанӯз ҳам миллионҳо одамон ба истифодаи он идома медиҳанд. гузориши Меҳроб Абдусатторов дар ин хусус. тамоку танҳо як одат нест, он вобастагист, ки ба ҳаёти инсонҳо таҳдид мекунад. истифодаи ҳар тамоку метавонад як қадами нав ба сӯи бемориҳои хатарнок бошад. саратони шуш, бемориҳои дилу раг, фишорбаландӣ ва садҳо маризиҳои дигар. тамоку на танҳо ба худи истеъмолкунанда, балки ба атрофиён низ зарар мерасонад. кӯдаке ки дар муҳити дуди тамоку нафас мекашад, эҳтимол ба бемориҳои гуногуни шадид гирифтор гардад. дар бораи зарари тамоку хеле зиёд гуфтанду навиштаанд. пас чӣ сабаб аст ки ҳоло ҳам теъдоди ашхоси тамокукаш хеле зиёд аст? эҳтимол сабаби асосӣ дар он аст, ки никотини таркиби тамоку алкалоиди табиӣ буда, маводи муассир ба ҳисоб меравад ва ба зудӣ вобастагӣ эҷод мекунад. ашхоси сигаркаш ба он ақиданд, ки бо кашидани сигор асаби худро ором мекунанд, ки ин ба ҷуз зарар ба организми худ чизе нест. собит шудааст, ки истеъмоли маҳсулоти тамоку аз ҷумла носу сигор ба саломатии инсон таъсири манфӣ мерасонад, зеро дар таркиби дуди тамоку моддаҳои заҳрноке мавҷуданд, ки тани солимро ба дардҳои гуногун гирифтор мекунанд. миқдори моддаҳои заҳрноки тамоку хеле зиёд буда, тақрибан ба 1200 адад мерасад. моддаи асосии зудтаъсир ва заҳрогини тамоку, ки ба ҳама маъмул аст, никотин мебошад. дар баргҳои тамоку миқдори никотин аз 1 то 1,5, аммо дар баъзе навҳояш то ба 6-8% мерасад. ин моддаи заҳрогин бештар ба узвҳои асаб, ҳозима, роҳҳои нафаскашӣ, дилу рагҳои хунгард, гурда, масона, ҷигар ва ғайра таъсири бад мерасонад. тибқи пажӯҳишҳои илмӣ, шахсе ки дар як рӯз аз 1 то 9 дона сигор мекашад, ҳадди аққал 4 соли умри худро кам мекунад. агар истифодаи сигор дар як рӯз аз 10 то 19 дона ва зиёда аз он сурат гирад, сигоркаш аз умри худ 5-6 солро хоҳад бохт. сигарет танҳо аз тамоку иборат нест. дар он маводҳои зиёди заҳровар ва кимиёвӣ мавҷуданд, ки барои бартараф кардани бӯи бад ва талхии тамоку, барои ранги сафед додан ва дуди ғализи он истифода мешавад. аз ин бармеояд, ки шахси тамокукаш на танҳо ба зарари никотин, инчунин ба таъсири моддаҳои зиёндори таркиби он низ дучор меояд. аз ин хотир сигоркашӣ яке аз омилҳои асосии хатари бемории ишемиявии дил ба ҳисоб рафта.
инчунин дар ташаккулёбӣ сактаи мағзӣ ва аблиратсияи рагҳои пойҳо нақши муҳим мебозад. асари заҳролудкунанда ва пайдоиши ҳуҷайраҳои саратонӣ бештар аз таъсири иловаҳои кимиёвӣ дар таркиби сигор буда вобаста мебошад. созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ ки 31 майро рӯзи байналмилалии бидуни тамоку эълон доштааст, ҳар сол ба воситаи барпо намудани чорабиниҳо барои кам кардани шумораи истифодабарандагони тамоку иқдом намуда, кишварҳои оламро даъват менамояд, ки пеши роҳи тарғибу ташвиқи тамоку гирифта шавад, андоз аз даромади фурӯши он боло равад, то тиҷорати маҳсулоти он коса гардад. имрӯз тамокукашӣ ба як одати ҷомеа табдил ёфтааст. мо метавонем ба сӯи ояндаи солим барои худ, барои фарзандони худ ва барои наслҳои оянда қадами устувор гузорем. соҳаи муҳимтарини иқтисоди миллӣ бахши кишоварзӣ мебошад, ки таъмини амнияти озуқавории мамлакат асосан аз рушди он вобаста аст. дар ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе ба рушди ин соҳаи муҳим афзалият дода шуда заминҳои корамӣ обию лалмӣ самаранок истифода мегарданд. иброҳим назруллозода гузориш медиҳад. кишоварзони ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои ҳукумати мамлакат оид ба зиёд намудани майдони кишти зироати кишоварзӣ, баланд бардоштани иқтидори истеҳсолӣ, беталаф ҷамъоварӣ намудани ҳосил, гузарондани кишти такрорӣ ва гирифтани дусе ҳосил аз он тадбирҳои фаҳмондадиҳиро амалӣ намуданд, ки имрӯз натиҷаи тилхоҳро нишон медиҳад. хоҷагидорони ноҳия тавонистанд бо зиёд намудани майдони кишт ва иҷрои саривақтии корҳои агротехникӣ аз заминҳои корами обӣ ҳосили фаровони маҳсулоти кишоварзиро ҷамъоварӣ ва дар бозорҳои истеъмолӣ бо нархҳои дастрас пешниҳод намоянд. айни ҳол деҳқонони ноҳияи фирдавсӣ баъд аз ҷамъоварии ҳосили якум ва дигар намуди зироати барвақтӣ кишти такрориро вусъат медиҳанд. дурнамои кишти картошка дар ҳудуди ноҳия беш аз 70 гектарро ташкил медиҳад. баҳри иҷрои дурнамои кишти картошка ва дигар намуди зироат аз ҷумла лӯбиёгиҳо, хоҷагидорони ноҳияи фирдавсӣ тадбирҳои заруриро роҳандозӣ менамоянд. дар ин ноҳия 815 гектар заминҳои кишоварзӣ мавҷуд мебошад. хоҷагидорон баъд аз ҷамъоварии ҳосил кишти такрорӣ дар заминҳои дар ихтиёрбударо идома медиҳанд. дар баробари ин барои кишти дубораи дигар намуди зироат аз ҷумла лӯбиёгиҳо заминҳои корам омода карда мешаванд. мувофиқи нақша дар 73 гектар замин кишти картошкаро идома дода, дар маҳаллаи қаҳрамон дар хоҷагии деҳқонии ғайрат кишти картошка бисёр ҳозир хубшидагиай, боз ҷамъовариш бисёр нағзай. кишоварзони ноҳия иқдом гирифтагиянд, ки аз як замин 3-4 ҳосил ба даст оварда дар таъмини амнияти озуқавории кишвар саҳми худро гузоранд. серҳосилӣ дар заминҳои кишоварзӣ асоси муваффақият ва пешравӣ барои ҳар хоҷагидор ба шумор меравад. кишт, парвариш ва нигоҳубини зироати кишоварзӣ дар ҳама шаклҳои хоҷагидорӣ дар ноҳияи фирдавсӣ бо риояи талаботи муқаррар гардида ба роҳ монда шудааст. дар ноҳия баробари анҷоми саривақтии кишти такрорӣ ҳамзамон ба рушди дигар бахшҳои соҳаи кишоварзӣ афзалият дода мешавад. айни ҳол барои ҳосили хуби майдони кишти ғалладона ва дигар намуди зироат корҳои агротехникӣ ба анҷом расонида шуда, кишоварзон ният доранд, ки ҳосили дилхоҳро ба даст оранд. тухми босифат асоси фаровонҳосилӣ маҳсуб меёбад. имрӯз олимони академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон бо истифода аз таҷрибаи муосир тухмияи истеҳсол менамоянд, ки ба ҳолатҳои ноговори тағйирёбии иқлим мутобиқ мебошад. шаҳри бештар дар гузориши гулчеҳраи саттор. бо мақсади баландбардоштани маҳсулнокии зироат ва гирифтани ҳосили фаровони ғалладонагию лӯбиёгиҳо ва дигар зироатҳои равғанидиҳанда, олимону мутахассисони институти зироаткорӣ навъҳои беҳтарини тухмиҳои ватаниро дар шароити заминҳои лалмию корами обӣ дар қитъаҳои таҷрибавӣ санҷида барои кишту парвариш тавсия медиҳанд. дар ҳамкорӣ бо олимони соҳа ва риояи дурусти агротехникаи парвариш аз навъҳои тухмии ватанӣ, ки ихтирои олимони институти зироаткории академияи илмҳои кишоварзии тоҷикистон аст, хоҷагидорон аз 1 гектар замин метавонанд зиёда аз 70 центнер ҳосили босифати гандум ба даст оранд.
موافق معلوماتی به دست آمده برای تامین سبد استعمالی خوجگیداران مملکت همساله باید نزدیک 1,800,000 تن غله استحصال نمایند. در صورت رعایت امکانیت‌های موجوده از تخمی‌های اختراع کرده عالمان تاجیک حاصل خوب و با صفت گندم استحصال کردن ممکن است. عالمان اکادمی علمی کشاورزی تاجیکستان انستیتوت زراعتکاری زیاده از در همین دوران استقلالیت 18 نوع نمونه‌های زراعت‌های غله‌دارنگی دارند که این نوع‌های وطنی میباشد. چخیلی که شما دیده شده ما در قطعه‌های تجربوی و تخمی افزون کنی زراعت‌های غله‌دارنگی قرار داریم که من همین حاصل بیولوژی همین سه نوعی که در اینجا هست هم فرهادی 60 هم تغرل هم صداقت من هم بابا 80 که حاصل انتظاری یعنی حاصل بیولوژی معین کرده شد که از 70 تا 75 سنتیمتر حاصلناکی در اینها به نظر می رسد. در قطعه‌های تجربوی و پرورشگاه آزمونی انستیتوت زراعتکاری که در شهر حصار موجود است 180 گکتار غله کشت کرده می شود که از این 100 گکتارش در زمین‌های کورم آبی و 80 گکتارش در زمین‌های للمی مورد آزمایش و سنجش عالمان قرار دارد. اساسی هدف ما برای که حاصلناکی در زمین‌های للمی زیاد گیریم و در زمین‌های آبی هم زیاد گیریم که به دهقانان ضربی سخت نرسد. انتخاب از پرورشگاه کلکسیونی و سلکسیونی گردونده میشد، از سلکسیونی به سنجشی، از سنجشی به آزمونی، از آزمونی به اکولوژیکی به نواحی‌ها تقسیم کرده میشد که کدوم ناحیه‌ها به همه نوع‌های ما بهترین هست. در شرایط آبی میسنجیم و در شرایط للمی ادیگه میسنجیم که همین نوع‌هایی که در آبی میکنیم حاصل 60-70 سنتیمتر میگیریم، در للمی چقدر میتید. در قطعه‌های تجربوی همچنین زراعت‌های روغنی دهنده نیز کشت کرده شده است که در شرایط تغییریابی اقلیم برای خوجگیداران منفعت خوب می‌آورد. مظهر در شرایط کم آبی خیلی موافق است و عالمان و متخصصان ساحه نیز پرورشش را در زمین‌های کورم للمی توصیه می‌دهند. برتری دیگری این رستنی در آن است که از جهت اقتصادی خیلی منفعت آور است. خوجگیداران می توانند از 1 گکتار زمین تا 2 تانه مظهر استحصال نمایند و از این حاصل جمع‌آوری شده 600-700 کیلوگرم روغن استحصال نمایند. متخصصان و عالمان برتری‌های زیادی این رستنی را از جهت علمی اساسناک نموده در استحصالات بیشتر وارد نمودنش را توصیه می‌دهند. در ترکیب دان زراعت محصر باشد از 28 تا 32% روغن موجود است. دان این را برای خوراک پرنده استفاده میبرند، روغنش برای استعمالی و از آن کنجوره حاصل میشود. نیز برای خوراک چاروا اهمیت کلان دارد و خوراک سرغذا می باشد. در پایه برگ زراعت محصر باشد از 0.52 برابر واحدناکی خوراک یونشخه می باشد. منفعت زراعت‌های لوبیاگی نیز بس و نظررس است و جمع‌آوری حاصل اگر در جایش غله‌دانگی کشت نمایند حاصلناکی زراعت را از 5 تا 7 سنتیمتر زیاد می‌نماید. بعد از غنوچین نمودن زراعت‌های لوبیاگی در زمین از 80 تا 120 کیلوگرم نیتروژن بیولوژی باقی می‌ماند. خوجگیداران می توانند از نوع‌های بهترین تخمی‌های آفریده این مؤسسه در شرایط زمین‌های للمی از 28 تا 30 سنتیمتر و در شرایط زمین‌های کورم آبی از 70 سنتیمتر زیادتر حاصل گیرند. طبق دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت که در سمیناری کشاورزان فعالان در ناحیه دنقره تطبیق نوع‌های وطنی و در استحصالات جاری نمودن نوع‌هایی که پتانسیل بلندی حاصلناکی دارد. عین حال ما در همین شرایط تغییریابی اقلیم در زمین‌های للمه وادی حصار امروز عالمان متخصصان آن نوع‌هایی را که اختراع خود مؤسسه میباشد در شرایط تغییریابی اقلیم نتیجه نظررس است و خوجگیداران دهقانان از همکاری با عالمان
عالمان در پهلوی خواجگیداران، نه اون نمونه هایی که ثمره اقتصادیشان بلند، حاصلناکی بلند و در شرایط تغییرابی اقلیم تاب‌آور میباشند استفاده برند. با قول متخصصان امروز خواجگی‌های غله‌کار جمهوری برای گرفتن حاصل دلخواه